ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро як хонаи фурӯшие ки дар шаҳри Қурғантепа ҳай, ноҳияи Гаравтӣ, қишлоқи Чорай бародаро 9 сотиқ заминаи дар хона рост кардаги обсветиш дар наздикӣ ҳаст. срочно мега фурӯхта мешавад. 75 000 сомониш мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, марҳамат ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. ин боғ диққат то охир тамошо кунед. полни суратҳои ҳами замин ҳастанд. болош пушондагия бародаро дар хона ҳай. ин бачаки истодагия ки тезтар биёи бихареш. ина заминаш 9 сотиқ заминаи бародаро дар хона ҳай. обсветиш дар наздикиш ҳастанд бародаро. ҳуҷҷат дорад. 75 000 сомониш мега. марҳамат ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо 25 бародаро. занг занед, бо савдо мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо.